ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Бародаро, наворо сар кардем аз молбозори Қумсангир. Якум мол гусолаи шведӣ тоза ҳоҷинча. Чанд моҳа буда якам? 4 моҳа. 4 моҳа гусолача. 4 моҳа гусолачаи бародаро 15,000 савдо шидагия, бо савдо дамондагия 20 гуфтеста муомила дора. 15,000 да якум савдо шидагия ки хати очаш будагия. Очаш 19,000 савдо шида, иш 15,000. Ина ай пешам тамошо кунем. бародаро дар ҳамиҷа хотиррасон кунем дурабилкои универсалмон омодагиай дар ноҳияи дӯстӣ вилояти Хатлон харидоро боша. дар комментарияи якум силкаи видеоро мемонам, дуромада тамошо кунед. касе даркора метавонед харидорӣ кунед. чорводоро барои чорводоро беҳтарин чизи хубае карочи. бародаро гови Карпат. Гови Карпат хоб 23,000 муомила дора. ин чорчош 100% яка. Шириш чанд ка яка? Ака хариде мефурӯшем. Ширша на харидай бародаро. Шириш аниқ нест. Гусолаш буқачай. Чанд ка гуфти бозор? 19,700 харидааст. 300 сум болои додоиста, оли соҳибиш додагӣ нест. 23 гуфтеста муомила дора бародаро. бародаро ина якта гови гусоладор пародаи Айшир гуфтеста яку шинохтагиё бо хутон гап занед. Чӣ пародай? Мумкин ки драган боша. 35,000 муомила дора. гусолаш буқача. Буқачаи мода? Вай новша? О, нов шкалон буда. Ихай гуноҷина бародаро. гусолаш мода. Сар бега 15 литр шир 35,000 сомон нархаш муомила дора. Озмиё. Ина бародаро. Чочош. Бозор ягон чӣ кард? Бозор ҳо. Чанд? Ҳози чанд кадаиста? 31,700 ҳози а? 31,700 кадаиста бародаро. Логер яка? О бародаро ина. Говои ҷушои арзонтар мега, ина арзонтараш. 20 гуфтеста муомила дора. гусолаш мода айғоноҷинча. кушрувака ина гарданош. кашол 100%. Чанд қашир дора? гусолаш шуя бо 2 литр метия. гусолаш оли набастай бародаро, оли макида гаштеста мега. Хоб 17,000 то 17,000 бозор кадагия бародаро. то 17 ракадаст 20,000 гуфтеста. шириш оли аниқ нест. бародаро чанд кас мепурсам говои гусоладори арзонам бигина. якта говои гусоладори очабача ина 13,000 не ака кадеста ози. хоб соҳибиш мега 13,5 да надодам. наметимега. ина. ана гов. ака чанд қашир дораи? 5 литр саҳара бега. Шведа ака швед. швед. бо шухира швед гуфтеста бародаро. шухиам қабул. 4,000 мехарам, харидорам 4,000. 4 ё 14? 4,000 сомонӣ. 13,000 кадеста бародаро. 14 соҳибиш мега. бародаро ина бисёр кат хоҳиш карда буд.
ҳамшаҳриҳо ҳам хоҳиш карда буд ина говӣ буғуз. Ина говӣ буғуз 10,500 муомила дорад 4 моҳ. Чанд моҳ гуфтӣ? 6 моҳ? 4 моҳ буғуз бародарам. 4 моҳ буғуз 10 муомила дорад. نه 1200 сомонӣ бозор карда. Чандум шаyd дашкамаш? Сеимаш дашкам шаyd бародарам. О, бародаро ина нархи ғуноҷинчаҳо. Ина ғуноҷинчаро бинед. Рангаш топ-тоза, хеле ғуноҷинчаи шӯракай. 6000 мега муомила дорад, то 5500 бозор кардааст. Савдо кардагиаст. Ин буқачара бошад 4800 гуфтаста муомила дорад. Наванги ғуноҷинча қафуш. Паша? Бародаро ина буқа барои бастан. Не фақат мола. 10000 мега муомила дорад. Чанд кади ака? 9000. Барака чикун? 10000 муомила дорад. 9000 рози кадеса 9200 бозор саҳар када буда бародаро. Рози ина 9000 пурсидашта бародаро. 9000 бародаро. Сета буқа савдо шудага барои бастан. 9000. Хай ису безина. Ихел безина. Шру бинам подписчику. 9000 савдо шуда. Вай 10400, а? 10450 мана иша бародаро. Анам хел без 10450 харидаги. Иш чи? Не, фақат мола. Чанд кад бозор? 8000 харидаш. Ака камтар хел без я съёмка кунем. 8000 харидааст бародаро. Маиш 10450. О, бина бародаро, дутта буқача савдо шид. 7000 ҳа? Ҳа? Канали Маъмур Азия. О. Яъни ҳар ду буқача савдо шидаги бародаро. 7000. Мана 6000 савдо шидаги. Ина ҳаракат карда ҳамин буқачаҳои савдо шидагиро ёфта навор кардастем. Не, ҳам буқоша гирифтем бас. Мана. Иша 6000 савдо шида бародаро. О, бина. Нархи барачо. Нархош дар танаш задагиа. 800 мега мака савдо мешавад. 800. Инаш 1300, онош 1000 сум мегаст. Неш 1300 будааст. Малол мешавад. Ёш 900 инаш. Айхуда чанд яка? Хай чанд гирифтиш? 1000 ҳардашо. 1000 суми. Азор суми гирифтам мега, рост боша агар. Ина бародаро бизои покистони меган, афғонӣ меган уна. Модаш буда 3500. Чанд моҳа ин? 8 моҳ. 8 моҳ. 3500 муомила дорад. Бозор чанд кадака? 3200. Хонадам дорӣ бо? Чанд кас пурсидаги айда? Чанд кас пурсидаги ам хеле? Рақамота мон ака? Рақамота. ғам мета? Ай доним то 3000. Марад як ҳамшаҳри пурсида буд, ай шаҳраки Қум.
93 700 93 700 04 93 Qumsangira Barashlobo Kalxozobo Hamshari ай шаҳра ки қом ина пурсида буди ина номеро шамондем хонада бузғолом ҳаст мега фақат харидорои аниқ занг бизанем баротино харидорои аниқ фақат илтимос рақамаша базор гирифтем бародаро ина як додар хоҳиш кард ҳами такаи марам сиёмка кунед чанд сола гуфтира чанд 2 сола 2 сола така 5,5 нархаш бозор чанд кард 4,5 бозор кардагия бародаро такаи хеле ай чалишай дурага бародаро мана касе хушру мешноса бинависем ҳами афғонӣ гуфтеста ана муакку ба фикри ман камтарак чалишиам дора агар касе хушру бишноса бинависем дар комментария 4,5 бозор кадеста 5,5 бозор гуфтестодагия бародаро чӣ пародан ино покистони ҳа ина бузои покистонӣ чанд гуфти нарша 5000 ҳоли ино ёши майда майда будааст бозор чанд кард ба 200 модаша нарша 200 я 2100 суми бозор карда бародаро наиш такачай наиш мода ина ваёшам аста и чанд пулай 3000 муомила дорад ира бародаро ози ма нарша пурсидам якум бор дигар чизи ба сиёмкара сар кардам бо дигар нарх гуфт ҳа майли таваккалиш ба худо бародаро наворад ҳамиҷа ҷамъбахш мекунем раҳмат ки канали моро тамошо мекунед дастгирӣ мекунед касе то ҳамиҷаша тамошо кард дар комментария рақами 11 навишта бирем барои ман бифаҳмам чанд кас то охирша тамошо кард сарбаланду хонобод бошед интизор бошед иншоалло рӯзи чоршанбе молбозори ноҳияи дӯстӣ чоршанбе бозора мебурорем қатъи мошинбозорш